Эй кош бидонаме ки ман кистаме, гар муқобилам осудаву хуш зистаме. Саргашта ба олам аз пайи чистаме, варна ба ҳазор дида бигиристаме. Дил гарчи дар ин бодия бисёр шитофт, як мӯй надонист, вале мӯй шикофт. Андар дили ман ҳазор хуршед битофт, вохир ба камоли зарраи роҳ наёфт. Бар ҳар хасе зи рӯи ҳаво дӯстӣ мадор, дар кӯи мардумон зи пайи дӯстӣ мапӯй. Гар боядат ки кам нашавад обрӯи ту, фармону ихтилоти фурӯмоягон маҷӯй. Ин ду-се нодон ки чунин медонанд, аз ҷаҳл ки донои ҷаҳон эшонанд. Хар бош ки ин ҷамоа аз фарти харӣ, ҳар куна хар аст кофираш мехонанд. Дар пора сухан нест ки маълум нашуд, кам монд зи асрор ки маҳҳум нашуд. Дар маърифаташ чу нек фикре кардам, маълум шуд ки ҳеҷ маълум нашуд. Ҳақ ҷони ҷаҳон асту ҷаҳон ҷумла бадан, аҷноси малоика хавоси ин тан. Аҷром аносиру маволид аъзо, тавҳид ҳамин асту дигарҳо ҳама фан. Эй зоти ту маро вуҷудро буда асос, ҷуз зоти ту нест ҳеҷ кас зотшинос. Касро ба камолу кухни зотат ах нест, бар феъли ту мекунанд зоди ту қиёс. Ҳар ҳайҳату ҳар нақш ки шуд мав кунун, дар мағзани рӯзгор гардад мағзун. Рафт он гӯҳаре ки буд пирояи умр, вовард замона то ки сармояи умр. Эй нафас, эй нафас ки бастаи ҳавои ҳавасӣ, биштоф ки дар ҳимояти як нафасӣ. Дунё маталаб, дунё маталаб, чоҳ маҷӯй, ишва махар, ки аз дӯст бароиву ба душман бирасӣ, ки аз дӯст бароиву ба душман бирасӣ.